ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. Имрӯз субҳи содиқ ҳамихе як касрулкада ширчой кардам, як касрулкада барои доругӣ шир гирифтам. иҷа барои обед ман хомшӯрбо дохтам, алови пас дамондам то обеда тайёр шава гуфта. иҷа дӯстони азиз, якта шиносам гуфт ки мо шир, чесноку, пиёза ҷӯшондем, хӯрдем, хориши қиртақ, дарди қиртақ рафтак. ана ман хостам ҳамхел тайёр кунам. ҳамхел дӯстони азиз, сарам дард мекунад, ҳамамон температура дорем, қиртақо дард мекунад, мехорад, тамоман овоз намеброяд. имрӯз хеле беҳтар шудааст. анамхел дӯстони азиз, пиёзу чеснок шира меҷӯшонам гуфтам. шавҳарам гуфт ки не, ман пиёзу чеснок намехӯрам, барои ӯ камакак гирифтам. ана иҷа чеснок дохтам, 2 зубчик, якта пиёз дохтам. пиёза майда накардам. пиёз майда кунам, баъд мисол дурмужда пури пиёз мешавад. ҳамхел селиком дохтам пиёза. баъд алови пас мондам, ҷӯшондам. ҳамхел дӯстони азиз, шумоам тайёр кунед. иншааллоҳ ки шумодан фоида мекунад. хай худое ки шумо касал нашед, касал нашавед, касал намешавад. одами кӯдакдор мехезӣ барои фарзандо. ҳамхел дӯстони азиз, ида як қошуқча асал дохтам барои шавҳарам. дӯстони азиз, канали навай дастгирӣ кунед, подписатся кунед, лайк бимонед, поделиться кунед, то ахири навор бо мо бимонед. иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳқул мешавад. дӯстони азиз, иҷа дӯстони азиз, обед шуд, хомшӯрбои мо тайёр шуд. иштиё нестай, ҳамихел гӯшту болгарскию сабзию пиёза ҷӯшондам, хомшӯрбо кардам, витамин, калория шавад. ба тавақ риза кардам ки иштиё кунем, ҳамдигара дида иштиё мекунем. дӯстони азиз, хамир кардам, хамири нон. айлади хамири нон ҳамхел пирашкӣ кардам камакак. дӯстони азиз, агар назам нестиса, хорам, дардна бисёртар ҳис мекунам. барои ҳамқа хол намерам, ягон кор мекунам, чтобы ҳушанда кор шавад, дардма ҳис накунам гуфта. ҳамихел дӯстони азиз, иҷа нон пухтистам, аялао пирашкӣ пухтистам. ҳамихел дӯстони азиз, шумоам тайёр кунед баҳри фарзандо. ҳамихел фикр мекунам ки агар одам грипп шава, хор рава, вай грипп бисёртар мисол давом мекунад. агар аҳмиянатию хези ягон мисол ҳуштада кор бигирӣ, тез соз мешавад. ман ҳамихел фикр мекунам. ҳамихел дӯстони азиз, пирашкиёма пухтистам. нонома пухтам гирифтам. дӯстони азиз, пирашкиёи моам тайёр шуд. касоне хурдистаст ба шумо иштиёи таом, ба мо низ ҳамчунин. ҳазор раҳмати худо ки то ахири навор бо мо будед. хайр, тамошобинони азиз, то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед. дӯстони азиз.